Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Алҳамдулиллаҳ вассалату вассаламу ала Муҳаммад расулиллаҳ. Аммо баъд. Бо дуруду салом хидмати ҳамватанони азиз, бахусус мардуми тоҷик ва мардуми бо фарҳанги Тоҷикистон. Умедвор ҳастам, ки сиҳату саломату дар паноҳи Раббулиззат бошед. Қаблан мо суханоне дар мавриди давлати Тоҷикистон ва шахси муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури муҳтарами Тоҷикистон, доштем, ки ӯ суханони мо ба асар азӣ буда, ки иттилооти дурусту дақиқи мо шинохти аз мардуми Тоҷикистону давлату шахси раиси ҷумҳури муҳтарамшон надоштем. Вале ба асари таҳқиқот ва иттилооте, ки мо дарёфт кардем, давлати Тоҷикистон як давлати исломӣ ва мардумаш мардуми мусулмон ва дар таърихи муосир ва гузашта аз он мардуми Тоҷикистон ва мардуми тоҷик дар кул ифтихороте дар ислом оварданд, ки дар ҳеҷ қавми, содиқона бигӯем, ки назире надоштанд. Шумо бибинед, аз ҷумла ифтихороти онҳо Имоми Бухорӣ раҳимаҳуллоҳ, Имоми Термизӣ раҳимаҳуллоҳ, Имоми Муслим раҳимаҳуллоҳ, Имоми Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ ва ҳаминтур аз таърихи муборизоту озодихоҳиҳо ва фарҳангу тамаддунашон, ки аз шахсияти ҷаноби Рӯдакӣ ва Мавлоно ва аз Исмоил Сомонӣ раҳимаҳуллоҳ ва ҳаминтур ифтихороти дигари мардуми тоҷик замин доштанд, ки то ба ин дам боиси ифтихори башарият буданд дар байни сарзаминҳои осиёӣ, як таърихи беназиру таърихи зарине доштанд. Бинон мо аз он чӣ ки изҳороте, ки қаблан дар мавриди давлати Тоҷикистон ва шахси раиси ҷумҳури муҳтарами Тоҷикистон доштем, қалбан аз мардуми Тоҷикистон ва давлати муҳтарамшон пӯзиш мехоҳем. Мардуми мо یکی هستیم و یک ملت هستیم و ما باید صاحب تمدن بسیار عالی هستیم. خواهش ما از جوانانشان این است که فریب حلقات مغرض، فریب گروه های جنایتکار، فریب گروه هایی که ربطی بر اسلام ندارند و مطالعه درست و دقیق از اسلام ندارند نخورید و جوانانی که فریب خوردن برگردن به خانه های خود، سر زندگی خود و آرام زندگی کنند. امیدوار هستم که پیام مرا سوء تفاهم برای شما نشود. کدام جبر و اکراه و کدام زور بالای ما نیست و کسی کدام فرمایشی هم بالای ما کسی دادن نمیتواند. بنان حقیقت همین است که ما حقیقت را دریافتیم و ما بر مبارزه بر دفاع از حقوق تاجیکان و مردم آزاده کشور خود ما و دفاع از امت مسلمان مبارزه اسلامی خود ادامه میدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.